2010 бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи паркҳои технологӣ ба имзо расид. Ин қонун мегӯянд, ки асосҳои ташкилӣ ва ҳуқуқии паркҳои технологиро танзим мекунад ва дар ин баробар натиҷаҳои корҳои илмиро дар амал татбиқ мекунад. Баъд аз ин дар кишвар, дар марказҳои илмӣ, донишгоҳу донишкадаҳо паркҳои технологӣ ба миён омаданд ва имрӯз фаъолият мекунанд. Донишгоҳи давлатии Бохтари ба номи Носири Хусрав низ аз ин истисно нест ва дӯстони азиз, ҳоло мо дар ин донишгоҳ ҳузур дорем ва омадем, ки шуморо бо паркҳои технологӣ, шароити таҳсил ва умуман кори донишҷӯён ошно кунем. Ва дар барномаи имрӯз моро муовини ректор оид ба таълим Ҳамдамзода Хурсанд ҳамроҳӣ мекунам. Салом ба шумо. Саломат бошед. Хуб, мехостам, ки дар ибтидои барнома як маълумоти муқаддимавӣ барои бинанда диҳед дар бораи донишгоҳ. Албатта, чӣ хеле ки шумо огаҳӣ доред, Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дар маркази маъмурии вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар ҷойгир шудааст. Айни ҳол донишгоҳ дорои 14 факултет, 45 кафедраи пешбар мебошад, ки дар ин кафедраи пешбар аз рӯи 93 ихтисос мутахассисони баландихтисос тайёр карда мешавад. Айни ҳол дар донишгоҳи мо дар парки технологӣ зиёда аз 28 озмоишгоҳи таълимӣ ба донишҷӯён хизмат расонида истоданд ва мо метавонем он қисматҳои назариявие, ки донишҷӯён имрӯз аз бар карданд, дар ин озмоишгоҳҳо, яъне дар аз ҳисоби назариявӣ дар амал татбиқ карда бошад. Имрӯз донишгоҳ рӯз то рӯз дар самти баланд бардоштани сифати таҳсилот ҳам бошад, ба муваффақиятҳои хубтар, беҳтар ноил шуда истодааст. Саҳми ин озмоишгоҳҳо албатта, яъне аз ҳисоби назариявӣ баъзаи луғавиро донишҷӯ ғанӣ мекунад, дар амал татбиқ карда бошад. Фардо вақте ки донишгоҳро ба итмом мерасонанд, аллакай дар истеҳсолот онҳо хеле мустақил. Бале, аз рӯи ҳама натиҷаҳое, ки имрӯз мо ба даст дорем, теъдоди зиёди хатмкунандагон аз рӯи ихтисосҳои фарогири донишгоҳӣ метавонанд, қариб 70-75 дарсади инҳо бо ҷойи кори доимӣ таъмин бошанд. Дар ҷараёни барнома мо наметавонем, ки вақте ки дар ихтиёр дорем, тамоми лабораторияву умуман кулли парки технологии шуморо фарогир бошем, вале мо метавонем, ки намунаи чанде аз ҳамон лабораторияву ҷойҳои техникӣ, ки парки технологии шумо дорад, ба бинанда нишон дода бошем. Саломат бошед. Метавонед ба мо раҳбарӣ? Ҳатман, ҳатман. Барои чӣ мо айнан мувофиқ ба ҷадвалҳои дарсӣ имрӯз баргузории дарсҳои озмоишӣ мушоҳида карда мешавад. Мо метавонем, ки озод аз рафти баргузории ин дарсҳо дар парки технологии ин озмоишгоҳ дидан карда бошем. Марҳамат. Дар шӯъбаҳои рӯзонаву фосилавии донишгоҳ зиёда аз 20 198 нафар донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуданд аз рӯи 93 ихтисосҳо, ки зиёда аз 9 ҳазори ина шакли рӯзонаи таҳсил ташкил медиҳад. Хобгоҳ дорем? Айни ҳол, чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем, мо дар назди хобгоҳи донишгоҳ қарор дорем. Бале, дар назди хобгоҳи донишгоҳ, ки зиёда аз 500 540 нафар донишҷӯён дар инҷа иқомат доранд. Яъне он донишҷӯёне ҷой карда мешаванд, ки аз ноҳияҳои дурдасти донишгоҳ тариқи Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба донишгоҳи мо дохил шуданд. Чанд фисад донишҷӯён аз минтақаҳои дигар ҳастанд, аз ноҳияҳои дурдаст? Чӣ хеле ки маълум аст, мо айни ҳол донишгоҳ дорои як хобгоҳ мебошад. Бо иқдомҳои наҷиб ва созандаи роҳбарияти олии мамлакат ва роҳбарияти донишгоҳ имрӯз дар минтақаи Дӯстии халқҳо, яъне сохтмони бинои дуюми хобгоҳи мо бо маром идома дорад. Мо ҳафт факултет фарогири минтақаи асосӣ ва ҳафт факултети дигар дар минтақаи Дӯстии халқҳо ҷойгир аст. Дар ду қисмат. Бале. Хуб, ҳоло куҷо меравем? Айни ҳол мо, чӣ хеле ки дар боло истода гузаштем, мо аз озмоишгоҳи паркҳои технологии факултети техникӣ технологии донишгоҳ метавонем дида. Бифармоед. Айни ҳол мо аз парки технологӣ ва озмоишгоҳи маркази таълимии тарроҳии дузандагӣ ва нақшу нигорҳои миллӣ дидан мекунем. Марҳамат. Чӣ хеле ки маълум аст, он донишҷӯёне ки имрӯз ба таълиму тадрис фаро гирифта шуданд, метавонанд аз ин озмоишгоҳ самаранок истифода бурда бошанд, метавонанд нақшу нигорҳое ки имрӯз дар инҷа дар ин озмоишгоҳ пешкаши шумо карда мешавад, роҳбари озмоишгоҳ муаллимаи бисёр гиромии мо, муаллима Наҷмиддинова Ҳабиба маълумот дода бошад. Шумо дарс метиҳед ба шумо? Ай кори донишҷӯён аст? Бале, ин курси чорум аст. Мо хостем ки ҳам хеле расми пиряхро тавассути як чи муҳра навоварӣ карда бо таърихи ана муҳрое ки муҳрои майда, инҷа се ранг муҳра ҷудо шудааст. Сиёҳ аст, сиёҳ, сафед, кабуд. Кабуд. Инҷа амин пиряхҳои калон тасвир кардем. Донишҷӯён ҳамон вақтҳое ки дарсҳои корҳои амалӣ дошта бошанд мебиёянд ва ба ғайр аз он ин ихтиёрӣ духтарои хобгоҳ, духтаракон аз факултети худамон, дигар факултетҳо метавонанд иштирок кунанд. Чӣ меомӯзанд? Тарзи духтани либос, тарроҳӣ, чӣ? Тарроҳии либос, нақшу нигори миллӣ, духтани либос аз ҳамин парпечи кӯдак сар карда то рахти хобу палтою либосҳои миллӣ мебозем. Хуб, дар оянда ба ғайр аз оне ки дониш аз худ мекунанд, ҳамчунин касбашон низ кӯмак мекунад. Бисёр олӣ аст. Ин чи аст? Ин акнун ба забони русӣ бо ришта нақш кардан, бо ришта нақш кардан изонит мегӯянд, яъне ки бо ришта. Инҳо мешавад армуғон барои тӯҳфа, тӯҳфа армуғон. Инҳоро бо ҳамин гуна намунаҳояш аст. Лицей, лицей дар назди донишгоҳ. Лицей дар назди донишгоҳ аст? Бале, лицей дар назди донишгоҳ аст. Дар таълим меҳнат духтарона мегӯянд. Ташаккури зиёд барои шумо, барор мехоҳам. Воқеан хеле ҷолиб аст. Муҳим ин аст ки донишҷӯён бекор намемонанд, хоса он гулдухтароне ки дар хобгоҳ ҳастанд, наздик аст, аз инҷо меояд, дар инҷо ҳунар меомӯзанд. Ҳоло аз озмоишгоҳи навбатии факултети техникии технологӣ, аз кафедраи сохтмон ва он таҷҳизотое ки мо насб кардем ва қариб ки назираш дар дигар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакат мушоҳида намешавад, мо метавонем аз ин дидан карда бошем. Бифармоед, меравем. Масъулаи сохтмонӣ ва геодезӣ дидан мекунем ва барои муаррифии ҳама он таҷҳизотҳое ки дар ин озмоишгоҳ насб шудааст, мо сухана барои идома ба муовини декан оид ба таълими факултети техники технологӣ устоди азиз Қурбонов Нуралӣ мекунем. Салом ба шумо. Хуб ҳастед? Биёед дар бораи ҳамин синфхонаи амалитон барои бинандаи мо каме маълумот диҳед. Инҷо чӣ дастгоҳ ҳаст ва чӣ дарс рафта истодааст? Айни замон донишгоҳи давлатии шаҳри Бохтар қариб ки тамоми таҷҳизотҳои лозима оиди гузарондани ташхисҳои лозима дар раванди иҷрои корҳои сохтмонӣ аллакай дастрас кардааст. Хушбахтона мо метавонем гуфт ки дастгоҳи номбурда шиканҷа, яъне пресс барои муайян кардани дараҷаи мустаҳкамии конструксияи сохтмонӣ ба монанди омехтаи маҳлулҳои сохтмонӣ ва инчунин бетон, хишт ва конструксияҳои сангин, ки яъне ки ин конструксияи ин таҷҳизоти мо дорои то 100 тоннара мустаҳкам тавоноӣ дорад ки ба конструксияи лозима фишор биёрад ва дараҷаи мустаҳкамии ҳамин конструксияро санҷад. Ин ино дар сохтмонҳо низ мешавад истифода бурд, не? Не, чизе ҳаст ки мо метавонем ки бо ташкилотҳои берунаи сохтмонӣ мувофиқа кунем ки шартнома бандем, онҳо оварда конструксияҳои худро дар мо супоранд. Дар фосилаи 28 шабонарӯз мо метавонем ки натиҷаи ҳаминро санҷида Бояд ба онҳо пешкаш намоем. Айни замон дар ҳамонҷо як намуна ҳаст, ки аҷоиб. Дар фосилаи ҳамагӣ бояд ки 28 шабонарӯз дар як фосилаи муайян бояд ки нигоҳ дошта шавад. Ин дастгоҳ давоми ҳамин аст. Дар инҷа диаграммаи вайроншавии вая нишон медиҳад, яъне ки чӣ хел вай қабат ба қабат, зина ба зина вай вайрон мешавад ва дар чанд тонна тобоварӣ вая дар ин диаграмма нишон медиҳад. Дастгоҳи дигари мо бошад, ин дастгоҳ барои нигоҳдорӣ дар шароити муайян, яъне ки дар чанд ҳарорат нигоҳдории ҳамун конструксия ба мо лозим аст. Мо дар ҳамин ҳарорати сардию гармӣ, сардии гармӣ ду ҳарората нишон, ду ҳарората нишон. Мо бояд ки дар ҳамин нигоҳ дорем, баъд омада озмоиш кунем. Таҷҳизоти дигари мо бошад барои муайян кардани дараҷаи зифт, мустаҳкамии қабати роҳҳо. Тариқи конус мо мегирем, цилиндр мегирем, оварда дар ин ҷо месанҷем, ки оё ҳамин асос ба нишондиҳандаҳое, ки мо роҳ месозем, дараҷаи якум, дуюм, сеюм ё ки чорум, категория А, Б, В, оё мо ҳамина зифт кардем ё ин ки не, дар ин ҷо мо дар ин дастгоҳ месанҷем. Яъне шумо шароити иқлимро ба назар мегиред, муҳита ба назар мегирем, худи хока ба назар мегирем, дараҷаи хока ба назар мегирем, чандум, яъне ки категория нав аст. Таҷҳизотҳои дигари мо бошад, инҳо барои нигоҳдории дараҷаи намишон, хок, яъне ки аз намӣ гарм кардани ва ё дараҷаи гармӣ ва ё ду дастгоҳи дигари мо барои инҳо аст. Дар ин ҷо бо таҷҳизот ин макетҳое, ки донишҷӯёни мо кардагианд, ин дар оянда мо ба лоиҳагирӣ кардагием, бояд ки гузаргоҳ шавад. Вақте ки шумораи донишҷӯёни мо агар дар сатҳи лозима шуд ва корпуси асосии мо сохта шуд, дар ин ҷо мо гузаргоҳ мекунем, ки донишҷӯёни мо аз роҳи асосӣ бе ягон хавф, бе ягон монеа гузаранд. Ин моли ки аст? Моли донишҷӯи мо. Худи донишҷӯ месозанд? Донишҷӯ аст, ҳаминҷо иштирок карда истодааст. Ин лоиҳаҳое, ки дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст, ин ҳама кори донишҷӯ? Лоиҳаҳо, яъне ки мо вақте ки супориш медиҳем ба донишҷӯҳо ва онҳо супориш мегиранд, ва он як қисми донишҷӯҳо метавонанд, ки дар коғазҳо вай нишон диҳанд, як қисми дигарашон макетҳоро нишон оварда инҷода онҳо ҳимоя мекунанд, ки дар асл мо ҳамин қобилиятҳоро дорем. Хуб, мешавад аз наздик бибинем? Бубахшед. Ин бинои истиқоматӣ аз истифода аз масолеҳҳои сохтмонӣ ин донишҷӯи мо ҳамин вай кард ва дар худи ҳамин, дар худи вақте ки мо дар байн дар шаҳр вай шуд, озмун шуд ва сертификат гирифт. Ана ин лоиҳа гузашт? Лоиҳа гузашт. Аҷоиб, офарин, саломат бошед. Ва ин тамоми лоиҳаҳое, ки дар ин ҷо ҳаст, хеле лоиҳаҳои зебо аст. Дастовардҳои ва донишҷӯ аст, дастовардҳои донишҷӯи мо. Мешавад якашро гирем? Ин бинои чи аст? Ин бинои корпуси асосии донишгоҳи технологияи шаҳри Душанбе аст. Бале, бале, аҷоиб, хеле ҷолиб аст. Хулас, ҳамин гуна аст ин ҷо. Таҷҳизотҳои дигар агар лозим бошад, ин таҷҳизотҳои оддитарин барои омехта кардани омехтаи бетон, чӣ хел раванди кор, процесси, яъне ки дар ин ҷо ваё қум мерезанд, шағал мерезанд, омада чӣ хел ваё омада дар ин ҷо омехта мекунанд, мутаносиби цемент, мутаносиби шағал, мутаносиби омехтаҳои майдара ба назар гирифта чӣ хел раванди омехтакунии он дар ин ҷо нишон дода мешавад. Ин дастгоҳи лаборатория аст. Дастгоҳи лаборатория аст. Ин таҷҳизоти дигари мо ин барои муайян кардани дараҷаи намӣ тахтасангҳои раҳравҳо, тахтасангҳои роҳравҳо, яъне ки андозаи бо кадом чӣ қадар намӣ дар он арзи вуҷуд дорад, яъне болои ҳамун мегузорем датчикҳо аст, ки нишон медиҳем, ки агар намӣ зиёд бошад, вай шикастанаш, нуқсон гирифтанаш мумкин аст. Ин дастгоҳ барои ин дастгоҳ, ин нивелир барои муайян кардани релеф, сатҳ, ҳамворию пастӣ. Дастгоҳҳои дигаре мо, ки инҷа мо муаррифӣ накардем, ин барои муайян кардани қабати ҳимоявии арматураҳое, ки дар дохили конструксияи сохтмонӣ ҳаст, бояд ки аз 7-10 сантиметр бошад. Ҳамин риоя карда шудааст ё ин ки не, Ин муайян мекунад. Яъне ин дастгоҳҳое ки ҳоло дар худи ҳамин синфхонаи амалӣ вуҷуд дорад, бевосита барои худи донишҷӯён аст, ки дар амал истифода бурдани онҳоро аз худ кунанд. Аз худ кунанд. Инчунин вай метавонем ки дар ҳамин ҷо конструксияи берун агар корхона биёнд, мо метавонем ки вай муайян кунем. Дастгоҳи дигари мо оиди муайян кардани андозаи маъданҳои кӯҳӣ ва дараҷаи масолеҳои сохтмонӣ табиӣ, яъне ки онҳо дар кадом сатҳанд ва захираи онҳо чӣ қадар аст ва мо метавонем то кадом андоза вайро истифодабарӣ кунем. Дастгоҳҳои дигари мо инчунин ҳаст инҷо барои баркашидан, ин барои баркашидани андозашон. Ин дастгоҳи дигари мо вика ном дорад. Ин андозаи равоӣ паҳншавии масолеҳои сохтмонӣ, худи бетон ва раствор, яъне ки ҳамон омехтаи бетон ва я месанҷем ки агар паҳншавӣ чӣ қадар дараҷаи вобаста ба дараҷаи равоӣ мо онро истифодабарӣ карда метавонем. Яъне сохтмон ҳам ту як кори оддӣ нест. Яъне ин қадар дастгоҳе ки ҳоло мо дар ин ҷо дидем барои мустаҳкамӣ, барои бехатарӣ, барои бо сифати баланд бунёд шудани як сохтмон бояд ҳамин гуна дастгоҳҳо бошанд ва сифати маҳсулот бо ҳамин дастгоҳе ки инҷо ҳаст санҷида шавад. Сифати маҳсулот бояд ҷавобгӯ бошад ки ба стандартҳои байналмилалӣ, ба меъёрҳои корҳои сохтмонӣ, ки мо вақте ки бино месозем, вақте иншоот месозем, вақте таҷҳизот месозем, ором хоб кунем. Бале, олӣ, саломат бошед. Бисёр олӣ буд. Ман маълумот гирифтам. Барои ман як дарси ҷолиб буд дар инҷо. Шумо як маълумоти муқаддимавии хеле ҷолиб дар бораи ин дастгоҳҳо додед ва мутмаинам ки бо ин шароити хуби таҳсил ки барои донишҷӯён фароҳам оварда шудааст, онҳо мутахассисони беҳтарини соҳаи худ мешаванд. Ҳоло мо аз маркази таълимии технологияи муосир ва касбу ҳунарҳои миллӣ дидан мекунем. Инҷо касбу ҳунарҳои миллиро аз худ мекунем. Бале, чӣ хеле ки дида истодаед, айни ҳол донишҷӯёни курси чорум ихтисосҳои технология, яъне факултети техники технология ба рафти дарси озмоишӣ машғул ҳастанд. Дар ин озмоишгоҳи мо тамоми коркарди чӯб, яъне нақши нигорҳои миллӣ, яъне коркард тариқи чӯб ва металл, ҳатто дастгоҳи коркарди металл ҳам дар инҷа насб шудааст, ки метавонанд аз ин таҷҳизотҳо самаранок истифода бурда бошанд. Ҳоло барои муаррифии ин таҷҳизотҳо ва бале ҳамин озмоишгоҳ сухана ба мудири кафедраи таълими технология устод Боев Зуҳробҷон медиҳем. Салом, шумо хуб ҳастед? Коротон хуб аст? Ҳоло бачаҳо инҷо ба кандакориву масалан нақшу нигор машғул ҳастанд. Мешавад дастгоҳҳоро барои мо муаррифӣ кунед? Чӣ дастгоҳ аст ва онҳо чӣ гуна ҷо дарс мехонанд? Хоб, дар маркази таълимии технологияи муосир ва касбу ҳунарҳои миллии донишгоҳ дастгоҳҳои коркарди харотии чӯб, коркарди харотии металл хоб таҷҳизонда шуданд, ки донишҷӯён дар дарсҳои амалӣ аз ин асбобҳо ба таври васеъ истифода мебаранд. Ин дастгоҳ дастгоҳи коркарди харотии металл. Суфта мекунанд? Не, дар ин дастгоҳ рахапешбурӣ, буридани металл, коркарди металл иҷро карда мешавад. Ин дастгоҳ барои суфта кардани масолеҳои чӯбӣ, яъне коркарди чӯб истифода бурда мешавад. Боз чӣ дастгоҳ аст? Дар ин дастгоҳи инам коркарди металл. Металл аст? Инам барои коркарди металл истифода мешавад. Инҷо сифрое ки нишон медиҳанд, чӣ сифро аст? Ин барои баланд ва паст кардани суръати ҳаракати чӣ мегӯянд дастгоҳ. Ин дастгоҳ дастгоҳи коркарди барои сурохкунии металл, яъне пармакунӣ ҳам барои металл, пластмасс ва чӯб истифода бурда мешавад. Бале. Як ҷо як дастгоҳи дигар аст, инам дастгоҳ дастгоҳи коркарди харотӣ. Ин хоб барои доғсӯз кардани масолеҳои чӯбӣ истифода бурда мешавад. Яъне дар чӯб нақшу нигор ба воситаи ин асбоб доғсӯз карда мешавад. Ҳамин. Ин гарм аст, не? Бале, бале. Шумо менависед технология. Бале. Ина чӣ гуна аст? Ҳамин гуна мемонӣ? Гарм мешавад, чанд лаҳза бояд? 2 секунд мемонем. Аллакай худаш ҳарф 3 сонияда аллакай ҳамон нақшро дар рӯи чӯб. Бале, бифармоед. Ин дастгоҳ чӣ дастгоҳ аст? Ин дастгоҳ дастгоҳи коркарди харотии чӯб аст, ки ин аз ин дастгоҳ ба куллӣ фарқ мекунад. Ниҳоят тавоноии ин нисбати ин зиёд мебошад. Инро метавонем ҳамчун дастгоҳи истеҳсолӣ ҳам истифода кунем. Хуб, намунаи корҳое ки ҳаст ҳаминҳо ҳастанд. Дар ин ҷо намунаи коркарди дастии чӯб, яъне кандакорӣ, ин корҳои ибтидоии бачаҳо аст. Бале, ин коркарди дастии худи донишҷӯён мебошад, ки дар вақти дарсҳои амалӣ иҷро карданд. Хуб, яъне ҳамин гуна хонтахтаҳо. Бале, ин ҳамаш бо роҳи доғсӯз нақшу нигор карда шуда. Бале, ташаккур, саломат бошед. Инҷо чи аст? Ҳоло аз типографияи навтаъсиси донишгоҳ дидан. Тоза таъсис шудааст? Бале, навтаъсис аст. Шумо. Иқдоми навбатии роҳбарияти донишгоҳ дар самти таъмин будани донишгоҳ бо як типография бисёр ҳам замонавӣ, чун ҷараёни таълим албатта бемавҷудияти журнали таълимӣ, рӯзнома, билети донишҷӯ мавҷуд буда наметавонад. Иқдоми навбатии роҳбарияти донишгоҳ моро водор сохт, ки мо дар ин самт ҳам ба муваффақиятҳо ноил гардем. Чӣ хеле ки шумо мебинед, имрӯз бале, тамоми дастгоҳҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд, ки дар истеҳсоли журналҳои таълимӣ дар ҳама бастҳо, баровардани билети донишҷӯӣ, инчунин мувофиқ қарорҳои шӯрои илмии методии донишгоҳ, ки мо моҳи як маротиба, яъне он дастурҳое ки тавсия шаванданд, дар ҳамин типографияи дохилӣ фармоиш метем, метавонанд муаллифҳо дастрас карда бошанд. Бале, ин таҷҳизотҳо ҳамаш ҳам таҷҳизотҳои замонавӣ ҳастанд, ки пурра муҷаҳҳаз шудааст. Бале, инҷа тоза таъсис аст. Мо метавонем инҷа боз ҳам дастгоҳҳои иловатан насб кунем ва дар ин самт ҳам ман боварӣ комил дорам, ки ба муваффақиятҳо ноил мегардем. Айни ҳол рафти баргузории имтиҳонҳо дар маркази тестии донишгоҳ рафта истодааст, чӣ хеле шумо огаҳӣ доред, ва мувофиқ ба барномаҳои омода карда шуда ҳар як имтиҳонсупор мувофиқ ба изи дасташ вориди кабинети инфиродӣ мешавад. Изи ангушт аст? Бале, бале, изи ангушт вориди кабинети инфиродӣ мешавад, ки дигар дар ин қисмат, яъне дар ҳолати қариб ки шахси дуюм тамоман мушоҳида карда намешавад. Дастгоҳаш ҳаст, кадом аст мешавад? Бале, айнан чӣ хеле ки мебинем, рафти ба қайдгирӣ ва ворид шудан ба кабинети инфиродӣ ва бале, супоридани фанҳои таълимӣ, ки дар нимсола муайян шудааст, тавассути ҳамин сурат мегирад ва метавонад озод ворид шуда мувофиқ ба саволҳои пешниҳодшуда, ки дар барнома тарҳрезӣ шудааст ва коркард шудааст, метавонад ҷавоб диҳад. Ҷолиб ин аст, ки вақте донишҷӯ имтиҳон месупорад, аллакай натиҷаи имтиҳонашро дар ҳамон ҳолат мефаҳмад. Бале, Мувофиқ ба барномаи омода намуда метавонад донишҷӯ аз 25 саволномае ки муайян шудааст, мувофиқ ба феҳристи фанҳое ки дар барнома ҷой дорад, баъди баромадан, яъне ҷамъбасти имтиҳон, метавонад донишҷӯ аз бали кор кардааш, аз натиҷаи баҳои ба даст оварда пурра ошноӣ пайдо карда бошад. Система хеле аҷиб аст, яъне кори омӯзгорро низ хеле сабук мекунад. Хеле ҷолиб буд. Ман ба бачаҳо низ барор мехоҳам. Хаста набошед. Саломат бошед. Хулас, мо аз бархе лаборатория ва синфхонаҳое ки дар он ҷо дарсҳои амалӣ ҷараён мегирад дидан кардем. Бале, бисёр меҳмонони гиромӣ, бори дигар қадами шумо ҳоҷаста буд ба ин даргоҳи илму маърифат. Ҳоло мо аз қариб 5-6 озмоишгоҳи самти таълимии факултетҳои пешбар дидан кардем, ки қисми зиёди дигар озмоишгоҳи мо, ҳатто минтақаи таълимию таҷрибавии Зағиртуд дар шаҳри Леваканд ҳам ҷойгир аст, ки донишҷӯён метавонанд аз ин озмоишгоҳи саҳроӣ ҳам самаранок истифода бурда бошанд. Чӣ кор мекунанд? Ниҳол мешинонанд? Бале, парвариши меваҳои ситрусӣ дар гармхонаҳо ва дидан кардан нашъунамои гулҳо дар шаклҳои гуногун, ки хеле дидед саҳни донишгоҳ мо, ин ҳамаш ҳунарҳои дастӣ ва ҳамон меҳнати донишҷӯ аст, ки мо ба тозаву озода нигоҳ доштани саҳни донишгоҳ аз ин озмоишгоҳ, аз ин минтақаҳои таҷрибавиам самаранок истифода мебарем. Хуб, чӣ гуна ки мо дар оғози барнома гуфтем, мо дар фурсате ки дорем наметавонем кулли ин озмоишгоҳро бинем. Агар ягон замони дигар фурсат барои мо даст дод, метавонем ки аз онҳо дидан кунем. Ташаккури зиёд, ки имрӯз дар барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Бисёр ҷолиб буд, хаста набошед. Дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи мегӯянд ки расидем. Ёдовар мешавем, ки мо ин барномаро аз Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав пешниҳоди шумо кардем ва аз парки технологӣ ва умуман шароити таҳсили донишҷӯён барои шумо маълумот додем. Ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мегӯем. Хайр.